Мардум мегӯянд, ки овози шумо бештар ба овози хар монанд аст. Баъзе мардум аз ин хафа намешавед? Не. Монандӣ кардам. Очам мега: «Азизбекҷон, бихера сия бира, ӯ духтари бои бадай ҳеҷ намегира тира». Намедонам чӣ кор кунам, очам, дама чӣ бугум. Оҳ, очаҷон, ҷон, очаҷон, зангиру. Агар духтар мебудед, чӣ кора мешудед? Овозхон мешудед, раққоса мешудед, хонашин мешудед, дузанда мешудед, намедонам, духтур мешудед? Чето саволи беҷа гирифтем, ягар наку. Ин савол дар ҳама барномаҳои мо ҳаст. Агар яке ку яке барноматонро хисарам тамошо кунам, идома динамиста. Овозхон намешудед? Ман шу мекардам, шу ман чизе бугу, ҳамура мекардам. И занако дай ҳами шутона гапшона бигирен. Гуфти Донжуан, ки тай талпача да мондагиен. Ҷангда. Талпа кардаги, задагиен. Ай, хушу Чӣ задагиен. гуфтагиен айни замонда ба назана карунда назана гуфтем? Ага, я, я, ага. Ва Бобораҷаб гӯё гуфта бошад, ки худоро ҳазор бор шукр, ки аз ман дида як девонаи дигар Қадами Қурбон пайдо шуд. Вале боз имрӯз байни мухлисон овозае ҳаст, ки боз аз Қадами Қурбон дида шумо гузарондед. Ман ҳамон инсон гӯш кардагим. Вай ноли хуруз малала мекунад. Ва садо дорад, овози ширин дорад. Ширин. Янгатон занам да, агар бозор мерам, бага на ба мошини худам ахи мешинонамаш, ахи мебарамаш, қати худам мефурам, ҳамон чиза меки бо ахи меёрам, мешинонам, хе меёрам, хонада мемонам, барое ки занак ин номуси мардай. Ман намехоҳам ки Шарики барномаи мо ҳастанд ширкати дорусозии Софсавдо. Агар шумо худро фарбеҳ ё хароб кардан хоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати Софсавдо муроҷиат кунед. Салом, бинандагони азиз ва мухлисони барномаи Чеҳраи ошино. Меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд овозхоне, ки бо таронаҳои шӯх ва ҳаҷвии худ дар як муддати кӯтоҳ шӯҳрати беназирро касб намуд, Азизбек Ҷураев. Аниқтараш, мо меҳмони Азизбек Ҷураев ҳастем ва барномаи навбатии худро дар шаҳри бостонии Бохтар ба навор гирифта истодаем. Меҳмонро сараввал ба барнома хушомадед мегӯем. Бале, бале, раҳмати калон, ака, ки дар ин барноматон даъват кардем. Ман худман мақсад хеле хурсандам. Баъд бо мухлисо дастгирӣ кунем барномаро, зинда бошем, лайкҳоро фаромӯш накунем. Саломат бошед. Ва ногуфта намонад, ки маҳз бо дархости зиёди шумо, мухлисони азиз, ки дар комментарияҳо пайваста менавиштед, ки мо барномаи худро бо Азизбек Ҷураев баргузор намоем, ва барои мо ёфтани Азизбек Ҷураев хеле душвор буд. Аввалин ҳунарманде ҳаст, ки мо аз Душанбе суроғи ӯ омадем ва тӯли 4 соат ӯро интизор шудем ва билохира тавассути продюсераш ӯро пайдо кардем ва ин лаҳзаҳо дар барномаи мо ширкат варзида истода. Рости гап, продюсери акамай макм ба дараҷае ки машҳур шудаги нестем, мақсад шуморо интизор кардагӣ бошем, хай, бахшиш якумш. Баъд ваъдаимш, ки бовар кунед, ҳамин чизо, телефонҳоам хе дамбадам занг задан мегирад. Ака, ман шуморо ғайри барнома бо худтонам мешиносам, бале, студиода ҳами чанд ҷода. Ман барои ҳамун ман намедонистем, ки ҳамун номерои шумо, агар ин ман вақт Мехостам ҳамин саволи аввалинро шурӯъ кунем аз он, ки барои чӣ шумо дар бари худ телефони мобилӣ намегиред? Чун мо чандин маротиба бо шумо тамос гирифтем, дӯстони шумо, наздикони шумо гуфтанд, ки Азизбек бо худ телефон намегардонад. Ман, рости гап, ами фақат хидмат дар ҳами кор мақсад ман фақат корҳо, телефон. Ба шумо халал мерасонад ё мухлисонатон зиёд ҳастанд, занг мезананд? Не, мухлисон медонанд, ки ман ҳамаша ҳурмат мекунам, иззат мекунам. Ман тари телефон қатӣ чемтари ай пеш биёянд, бо суҳбат кунем, бишинем, вай умуман дигар чизае. Ман ягон мурад карда нестам, туёдам, барномадам, ҳама ҷода. Барои чӣ? Барои ки рад накардан сабабаш 2 сол, 3 сол пас мара мумкин ака хидадаку илтимос мара гӯшу тай гӯша ки биги ғам нате мегӯйда. Як давра мегзара, мера, барои ҳамун инсонӣ дар якум дараҷа. Ва мо медонем, ки шумо чанд сол қабл сурудхонӣ мекардед, аммо сурудҳои шумо ба мардум писанд намеомад. Ман намедонам, аз чӣ сабаб буд, вале вақтҳои охир мо дидем, ки бо чанд таронаи ҳаҷвӣ шумо дар як муддати кӯтоҳ миёни мардум, миёни мухлисон шинохта шудед. Ва ан ҳамин идеяи сурудхонии мавзӯъҳои ҳаҷвиро бори аввал кӣ ба шумо пешкаш кард? Ин идеяи шумо буд ё ин ки ягон нафар, ягон продюсер, ягон оҳангсоз ба шумо тавсия дод, ки Азизбек, ман ҳамин мавзӯъро интихоб кун, метавонӣ дар ҳамин ҷода муваффақ шавӣ? Дар ҳамин бора ман фикр мекунам, ки якум сабабгор ҳамин худаш Худовандай. Ман мегӯям, ки ҳамин ризқиам мурчарам ҳамин Худованд худаш мақсад чӣ мекунада. Баъд ман, рости гап, як суруде ки хеле як идеяи нормальный кардам, пеши Азимзод рафтам. Азимзод ва як аз шоир, оҳангсоз, сценарист, ҳама чи дарахоста набошам, рақсам шӯхия вакай хидмат барои ваямтари инсони талант. Ма да мақсад кор борош маъқулай овардам. Ҳамин шеъра нависта: тизиқ нашад дар хонамон се-чор мошинча, отамбой, очамбой, хонадама эркача. Ҳами хондаистам, зур меша, ин меша, мегам, маъқул нест. Гапҳои оддӣ, хеле сурдо набуд худаш. Ози хай мо дашида рафтану ӯ вақто ганда кам буд. Як ям интернета капон дигар ака рабоко, ака азизо, куҷо даита, биё давом шаброре ҳам мара ҷазир кадита. Ва ан ҳамин сурудро, хато накунам, бо Фараҳноз Фараҳноз сароидед, яке аз ҳунармандони ҷавон. Пешниҳод аз ҷониби шумо буд дуэт хондан бо Фараҳноз ё ин ки ягон нафари дигар пешниҳод кард? И суруд ама бояд қатъи Мадина Давлатова мехондум. Як суруди вай вай кутай бироварда будем, вай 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 нозакамура бировардем. Баъд бояд қатъи ҳамун мехондем. Вай бисёр кор дошт, ҳамин сабаб хонда натонист. Фараҳноз дар пешмон суруд хонда мегашт, дар чашмон наметонист, наметофт, на мисоли гап. Азимзод гуфт, ки хай, гуфт, магарам ҳамира мегирим. Гуфтам, охи, гуфтам, беанде намеброру, гуфтам, э не, биги, гуфт. Ма гуфтам, мара намешноса, вая намешноса. Аку вақт чи хеле Мадина Давлатова мақсад хеле ҷои хича ёфтагӣ буд. Ай пишти Мадина гуфтем, мо ҳам реклама кунем. Ба бӯи шоли кирмакам. Анам баъд ҳами хай майли, гуфтем, хай расход кардем, хай меҳнат даводам. Баъд ҳами биромад ҳами суруде, ки вай единственное, ки на ман популярный будам, на ӯ популярный, ҳеч када ҷа хеле гапу чабра буд. Ҳами чизе ки дарди халқ оддӣ ҳамада писанд омад. Баъд ҳамҷо фаҳмидем, ки Номи суруд чӣ? Зангирум. Зан зан зангирум. Баъд ҳамҷо ман фаҳмидем, ки и популярность у и чиз и ҳичия, ҳами халқ худаш я назар кунад. Агар ба онҳо маъқул ояд, писанд ояд, тамошо мекунанд. Лекин аввалинш Худованд худаш. Ва бахшҳои, қисматҳои дуюму сеюми ҳамин суруд баромаду, вале бе иштироки Фараҳноз. Ва баъдан мо дидем, ки дигар дуетҳои шумо бо Фараҳноз нею, бо дигар ҳунармандони ҷавон. Барои чӣ Фараҳноз нею, бо дигар касон боз ҳамкорӣ кардед? Ман, рости гап, мухлисо бисёр талаб карданд зангирум чорум қисмша. Баъд кира ами Фараҳнозам занг задем. Ака Азимзод даже сурудша навис, тайёр кард. Фараҳноза дигар ёфтан қиин шид, ёфтан қиин шид. Шояд продюсер пайдо кардааст. Мумкин. Ман, рости гап, Пешниҳод кардед барои дуетхонӣ, қабул накарданд? Не, қабул накардем, кор дорум, немтари чизо шид. Хулоса, дилаш намехоҳад. Баъд ака Азимзода гуфтум, ман гуфтум, ака Азимзод, гуфтум, ман мавода тайёр кардагим, гуфтум, и гуфтум, и чиз ҳайф шида мера. Ба Бодура занг задам, гуфтум, ҳамтари ҳамтари суруд дорем, биё, ҳамира очазан намегирум, дуюм қисмиш кунем. И худаш зангирум чорум буд. Баъд гирифтем, очазан намегирим, дуюм қисмиш кардем. Ваям зуд аз оши ба компот, оши ба компот ам кашида рафт. Ваям ҷои хичаги бовар. Ва як зан дар ҳамин клипҳои шумо нақш мебозад, бениҳоят. Ҳунари хуб дорад. Он зан кист, дар бораи маълумот дода метавонед? Ман ҳамон клипи охирони шуморо дидам, бокс карда истодааст бо як марди дигар. Шумо ки як ду удар ба фақат кардан. Алами апа, қати як воқеа изошид. Дар вақти съёмка задаи сайка гӯшарам, задаи сай, задаи сай, ҳей, ақаллам як ранг тоқат ки, мега. Апаҷон, ранг не, раунд, раунд, меге. Бо ақаллам як ранг тоқат ки. Хай, апамон чӣ хеле ки, масалан, занакҳои худмон хеле бокс мокс чиза дақиқа машғул нестам, барои ҳамун фикр мекунам, ки надонистанд. Вай апай Нисоан ва актрисаи беҳтарин, инсони хубай, бисёр қатиш ҳамкорӣ мекунем. Ман худам гапзаниш, манам тари клиподам: «Э, бача, чӣ кардӣ ту?» мегӯм. Вай ҳамун тари занак шайда: «Ма духтари ма зӯрай», мегада. Ранги ман хистотам мебинем да, гапзанӣ, тарз. Барои ҳамун бисёр дар клипом ҳамуро роли модар намегирим, гапзаниш ранги худ мебарад. Бале, аз уҳдаи иҷрои нақшҳо хуб мебарояд. Хуб, хуб, беҳтарин. Ва ман дар пеш сурудҳои шуморо тамоман тамошо накарда будам, рости гап. Кори зур мекарда. Ва вақте ки мухлисон бисёр хоҳиш карданд, ки бо шумо барномаро гузаронем, ман дар Ютуб дидам сурудҳои шуморо, қариб ки ҳамагӣ ҳаҷвӣ ҳастанд. Ва ҳамин комментарияҳоро хондем, аксарият мухлис ҳастанд, ҷонибдорӣ мекунанд, вале қисмате аз нафароне ҳастанд, ки суханҳои таҳқиромез мегӯянд. Масалан, мегӯянд, ки ин суруд нест, ин шеър нест, сурудҳои бемаънӣ, фаҷ, дигар нахонед. Вақте шумо ҳамин комментарияро мехонед, чӣ гуна қабул? Дар бораи анами як гап гуфтанием. Рости гап, ҳамин худаш намедонам ма ки сабаб шидагиай. Ман бо мегӯм, ки ҳами ҳамашдам Худованд ҳама мебинем да, сабабгор шиданша. Ҳамин як немтари комментариё умуман кам шидагианд. Даже ҳам дрин ҳам видеом дурен, классошам бисёрай, дизлайк шакл намедонам, ба филм камтара ҳеч. Лекин ҳамин лайк, ҳамтари комментари мумкин 100 кас менависад, як касаш, ду касаш чизи безеб менависад. Кас агар тавсияи моро гиред, ҳам ду каса чор нидамонед. Дар канали мо ҳам бисёр менависанд, лекин админи мо чор намекунад, мега подписчикон бо кам нашавад. Мо чор мекунем, ба фикри ман. Не, ман чор намекунам, ман просто далил мекунам. Барои чӣ бигем? Барое ки моро бисёр кӯдако тамошо мекунанд, ҳамин 10-15 сола, ва ё аққурат мекунанд. Ва аз рӯи мушоҳидаҳо мо мебинем, ки аудитория ё мухлисони шумо бештар, ба гуфти худи шумо, аз кӯдакон то 18 сола ҳастанд. Не, 18 нагем, бояд ягон чиз нестам. Ман аз 30 солаи ма аз бека гӯш мекунам. Ха, шояд бошам, вале аксарият. Бисёриш ҳам тоғри. Ва бисёриш. Аз ҷое шунидам, ки шумо пеш аз овозхон буданатон гӯё ки реп мехондаед. Ин овоза ҳақиқат дорад? Гӯё репсаро, реперист будед. Ба қавле, аввал худро дар жанри реп санҷидед, ки муваффақ нашудед, баъд аз ин ба жанри эстрада гузаштед. Ма чиз, ман ба қатори ҳамин халқ Шон МСра гӯш мекардам. Шон МС, баъд ки ҳастай, бо группаи Бегона, Леброн, бачаҳои қирған. Вай бо зури бад мехонад, чӣ хеле зур мехонад, кашшӯям чӣ қадар дарднок. Ман ҳавас доштам, ман якдоз реп хондагим. Хеле. Боз қисме аз мухлисон мегӯянд, ки овози Азизбек бештар ба репсароён мувофиқ аст, аз он ки эстрада мехонад. Реп хонад, батл кунад агар, беҳтар аст. Худро боре дар ҳамин батл насанҷидед? Батл ман мумкин. Мавзӯи батл бениҳоят дар интернет, Шон МСю, Ралику, Барону, Райдеру ҳам хел рафта истодааст. Шумо низ метавонистед яке аз репсароёни машҳур шавед. Ман ростига мумкин батл кунам, ҳама одам ай прикола бимра, биромада болоҷа биромада. Ман ҳамин чизое ки ҳамин. Ба фикри шумо, реп хуб аст ё эстрада? Ман бо як чиз зайда ози, ман агар эстрада бугум, ҳастанд ки одамое ки репа дӯст медоранд, мегарданд, мега ки э, ту, мега, ноторизи иш дамам тария. Барои ҳамун помеда чизе маъқулай. Ман ози шафтолу бихӯрам, шумо ангур мехӯрем, мисоли гап, кадомида чизе маъқулай? Барои ҳамун ҳардаш, ҳардаш зурай. Маъқул аст. Ва чун инҷо аз зангирум сурудҳои шумо ҳастанд ё зан намегирам? Зангирум, очазан, и очазан намегирум, якум қисмаш ай суруди фақат Баҳодур буд. Гуфтам, ай сабабе ки ам чорум. Чорум қисми зангироб нашид, баъд оча зана мегирм, барое ки матнш ҳамун да. Ва мехостем фаҳмем, ки худи Азизбек зан доранд? Бале, мухлисои ман ҳамаш медонам, ман ду фарзанд дорам, ман духтар. Бале, бале, мо ҳам 40-сола шудесем. Ба тӯйҳо меравед? Тӯё бо заказое ки мо мерем, мумкин ҳофизои яхело. Чун мо тамос гирифтем бо дӯстони шумо, гуфтанд, ки ҳатто дар рӯзҳои корӣ шумо тӯй доред. Сезон қатъи. Ман ҳайрон шудам, гуфтам, ки Хайриддини Шариф, Зафар Аюбӣ, Сангалӣ Мирзо ин қадар ҳунармандони машҳур ҳастанд, рӯзҳои корӣ бекор ҳастанд, Азизбек он қадар звезда шудааст, ки дар рӯзҳои корӣ тӯй меравад. Ман алам чиза гуфтаним сабаб ша: Хайриддин Шариф, Сангалӣ ёжи ҳофизои Душанбе шудагӣ, элитный. Мо тарафи Қирғандаем. Баъд як чанд намтари таклифо шуд, ки биё тарафҳои Душанбе бирем, мақсад корро дар онҷа фаъол кунем. Ман рости гап фикр мекунем, ки Худованд намегӯяд, ки Душанбе биё, ман ризқитра бисёр. Ҷои гарми худро хунук карда намехоҳед. Бале, ман ҳам фикр мекунам, ки ҳами ҳам боз шумо равед, мухлисони шуморо дигар ҳунарманд аз Қурғонтепа аудиторияи шуморо гирад. Не, ма аудитория ма ай ҳар ҷо, канал ай ҳар ҷо менависам, не ки ҳамин кору бора ман дар Қирған кесам, ки барои ҳамун чиша надистам, ки Душанбе бихезам барам. Чун мо аз наворҳои шумо дидан намудем, дар тӯйҳо бештар шумо фонограмма мехонед. На танҳо шумо, аксари ҳунармандони минтақаи Бохтар, Қурғонтепа тӯйҳоро тариқи фонограмма мегузаронанд. Шудааст тӯе, ки шумо бо овози зинда суруд хонда бошед? Аз уҳдааш мебароед? Бале, ман рости гап талаби тӯйдора, тӯйдоро меоянд ва ё мақсад тӯй мега, ҳами тӯй ман мега, ту хушу бигзарон, вайда неинтересный фонограмма хондеси, зинда хондеси, тӯй обод ки тӯй хушу бигзара, ҳама довольный шава. Мо ҳаракат мекунем, ки нимтаиш нимтаиш карда, ки тӯй хушу шава, аралаш. Бале, баъд ҳами комментария менависаги ва ё бисёр шофизон мега, ту фонограмма мехонӣ, ту мехонӣ, главный тӯйдор довольный шавад. Ва он мусиқие, ки тариқи фонограмма садо медиҳад, назар ба зинда бо сифати баланд, ҳамун басу ҳамун навозишҳо хуб ба гӯши тамошобин мерасанд. Бале, ҳамин аранжировкара бигирем, компютер масалан фонограмма кар навохтагӣ пурри хушрӯй асбоб ямаха чикор кардам, овозам ҳам хеле. Овози худа дар куҷо сабт мекунӣ? Ман худам студия дорам, ином студио, вай устод май, бале. Аранжировка, танзими мусиқиро дар куҷо мекунӣ? Назар Али, вай ҷурамай корумам. Назар Али. Ва ҳам духтароне, ки бо шумо дует мехонанд, онҳоро аз куҷо пайдо мекунед? Ҳар рӯз иваз мешаванд. Худашон меоянд ё шумо онҳоро меёбед? Ма якчанд мухлисмам тари комментариёша хондагим, ки мегӯянд, ки Азизбек, мо медонем, мега, чи Лилия хати бихонӣ, чи Шукрона хати, чи Фараноз хати, чи Диана хати, чи ҳам дигар духтаро хати, ҳамин идеяи тай, ҳамин клипи фикри тай мо дар маъқулай, мо тамошо мекунем. Мега, коми хати бихонӣ, бихон, мега, ту корта кардан метавонӣ, мега. Ҳамин гапаш мара дастбардорӣ мекунад. Ва мо мебинем, ки аз наворҳои шумо, аз клипҳои шумо, шумо аз баъзе ҳаҷмнигорон дида ҳунари хуби актёрӣ низ доред. Намешавад, ки як қисмати фаъолияти худро ба актёрӣ гузаронед, ҳаҷмнигор шавед? Бисёр кас гуфтагиам, кинода таклиф кардагиам, чӣ шидагиам, лекин ман фикр мекунам, ки ин ҳами чӣ хеле ки рафтеса, ҳамиш соза. Вале як кино карданием нақша да ҳаста, барои мухлисо присесам, не ки хеле актёрӣ бо актёр шам, барое ки ҳамаш андоза намешавад. Бале. Я даст. Бале, панҷаро якбора ба даҳон андохта намешавад. Ва инҷо бахши дигари барномаи мо аст, аз 10 савол иборат аст ва 10 савол ба шумо пешниҳод карда мешавад. Шумо метавонед, ки саволҳо каме ҳаҷвӣ ҳастанд, шояд ки каме барои шумо сахт расад, вале шумо кӯшиш кунед, ки тоқат карда ҷавоб диҳед. Бале. Розӣ ҳастед? Мардум мегӯянд, ки овози шумо бештар бо овози хар монанд аст. Баъзе мардум аз ин хафа намешавед? Уже мардум гуфтесин. Баъзе. Баъзеш хело шуда. Ман барои чӣ хафа шавам? Ман шуморо нигоҳ кардам, месам, ман дарарам да ҳар чӣ фикр мекунам. Мисоле гап, да? И фикри ма, и ақидаи ма, ҳар як одам шахсӣ фикри хиша дорад. Набро ранги харога, ҳамаша мушкил. Мегӯянд, ки шумо овозҳои ҳайвонотро хеле монанд мекунед. Метавонед, ки овози се ҳайвони хонагиро кунед? Ма ягон клипм накардаги нестам, лекин хай. Ҳамин барномаҳои мода бисёр ҳунармандо, ҳатто бонувон мекунанд: овози хар, овози саг, овози морғ, овози пишак. Не, ма иҷа як чи ҳаста, ки мақсад, ма мисол бигам, овози гова мекунам, лекин гов овози мара карда наметавонам. Сразу сар кунем, фарқ надорад. Метавонед иҷро карда овози се ҳайвонот? Ку чӣ хеле? Агар масалан хай моҳӣ боша, мор боша. Моҳӣ овоз надорад. Хаб баъд ҳайвонро. Масалан, Илҳом Муродов овози гов карда буд. Вай Илҳом Муродов гуфтин, чӣ хеле гов карда боша? Овози буққаи ҷорахир. Масалан, Гулдона овози пишак кард, Арабшо овози мирғи тухмкун кард. Хай, ягани якташа тен, сетани. Хай. Якташа. Овози хар мешавад? Не, ягон дигаша, хар. Ман аллака якташа кардиду хамра. Хай, не, якташа кардем, дигаша дуюмша. Овози гов мешавад? Не, гова гуфтен, кард, авторский назана. Гӯспанд. Мешавам. Тайёр, сар кунам? Хеле нола карда ё хе просто? Овози қишқор. Не, бе. Не. Монанди кардам. Ва хандаҳои шумо аҷиб аст. Ханда? Ба қавле, ҳамин хандаи шумо миёни баъзе мухлисон бренд шидааст. Охи, ай сабаб биде чи? Санъаткоро чи хеле механданд, санъаткоро да бисёр баҷо карда, даҳан тана марғубрам баҷо мекунад, агар имконият бошад, таи стол медора, механда да. Аммо чи самро мегум, девона мешавад, ту ёдам механдам. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки се намуд ханда кунед. Метавонед се намуд? Ози се намуд кардам, бисёр ёд мешавад. Се намуд аз якдигар фарқ кунанд. Хай, сар мекунем. Якум ай мусафедӣ, дуюмаш хандаи Шрек меган, сеюмаш чӣ хеле кунем? Ранги худат. Ранги худам? Чӣ хеле механдӣ? Худам хандаи худам, ина як хандам. Агар духтар мебудед, чӣ кора мешудед? Овозхон мешудед, раққоса мешудед, хонашин мешудед, дузанда мешудед, намедонам, духтур мешудед? Чето саволи беҷо гирифтем. Агар наку ин савол дар ҳама барномаҳои мо ҳаст. Агар яке ку яке барноматонро хисарам тамошо кунам, идома динамиса. Чӣ аст мегӯям? Не, яке ма агар, инҷа калимаи агар аст. Баъд хеле ки ман духтар мешудам, уже гармониё амалиш меши. Уже не, хеле не, хеле када мешудам да. Хандам дига меши. Хеле механдидем баъд? Чи ҳам тари. Намедонам, ба ки рости гап, ба фикрам, духтаро чи хеле ҳам тари мешидем охи дига. Шу мекарда. Шу аки и природный талаб мекунад. Мемонда хонагиатон? Намедонам, аки. Лекин апом хондагиам. Пурсидан дар кор, очам, оча, агар ман духтар мешидем, мара хонданӣ мемондӣ? Мемондам, апом хондагиам. Қабул. Яъне чӣ кора мешудед, нагуфтед? Чӣ кора? Агар духтар мешудед, чӣ кора мешудед? Аки, ҳами дар исломи худмон ҳами занака ҳами якум ки бояд чӣ кор кунад, якум зана ҳами шуша нигоҳ кунад, шуш довольный боша, ҳами ҳами Яъне хонашин мешидед? Овозхон намешидед? Ман шу мекардам, шу ман чизе бугу, ҳамура мекардам. И занако дай ҳами шутона гапшона бигирем, ака, ба ту хандидаси, не ки намтари ягон дига бача ку ҳами як бор, ду бор а мебинад, сози ҷон, се бор уже эбе ғам натей. Ҳам хеле шу, ба фикрам, ҳами чизе ки зана қатъи оянда дора, фарзанддор мешавад, ҳамин корае. Ва мегузарем ба саволи дигар. Ҳолате шудааст, ки ягон нафар ба шумо гуфта бошад, ки ин қадар сурудҳои бемаънӣ мехонӣ, дигар суруд нахон, дарутон, мисли чӣ хеле ки ман ба шумо гуфта истодам? И тари шидагӣ нестай. Метарсанд ё ин ки ба телефон гуфтан? Ба телефон гуфтагианд. Интернетам гуфтан? Интернетам гуфтагианд. Ба телефон чӣ хеле занг зад: «Э, Азизбек, ту ғайри дигар зангирум суруд надорӣ?» Исуси хай, ман гуфтам: «Ту мухлис нести да, тамошо буду, каналда подписаться кун». Маъқул нест, тамошо гӯш накун. Не, маъқул нестум, хай, класс, лайк абиҷир, тамошо накида бибро бра. Дар тӯй бори фонограмматон мурда ҳангоми сурудхонӣ? Яка. Баъзан гуфти шумо ҳамин гарамбид рафтеста, ки як фонограмма мембра. Ака, гӯш, ман Медонед, дар як тӯй як овозхонро ман дидам, ки суруд хонда истода буд. Байни ҳамун сурудхонишда суруди Зулайхо рафт. Хел мешавад ҳолатое ку. Домод хирсан шуда, Зулайхо омад, ҳама Зулайхоро дига кофта. Вирус баъзан вақт флешкартаро мехӯрад ва сурудо ба якдигар пайваст мешаванд ку. Хеле тари чизо шудагӣ нест, барои Фонограмма намурдааст ту? Ма Зулайхо чӣ кор мекунад асбоб? Зулайхо не, умуман. Не, аки, свет мебра ё аппарат. Ма да туй вақт ям туй нестам, я мардан хелда мурдагӣ, тари воқеа шудагӣ. Намезанад? Не, моро ки ҳурмат мекунам, моро мухлисо фарёд мекунанд. Гуфти қадам ка аз ҳурмати бисёра ҷои иштармо намеён, то охири туя рост нестем. Тари. Шумо бисёр оҳанг медуздед, Аҳлиддини Фахриддин ё Баҳодур Ҷураев? Ҷураев. Кадомтон бештар оҳанг медуздем? Барои аксари оҳангҳои шумо оҳангҳои узбекӣ ва Ҳамин ҳисоб карда, коми суруди бисёр дошта боша, ҳам бисёр дуздея. Вақте ки ба ягон духтар гап мепартоед, ба шумо чӣ мегӯяд? Ягон духтарро мебинед дар кӯча, дар тӯй, дар дид хориҷо, ба шумо маъқул мешавад, ҳамин зебо, гап мепартоед, мегарда, чӣ мегӯяд? Ма ки хеле гап намепартому. Ягон берун да бинан, хе мешанда, дугонош нигаҳ кун, ҳам одам ҳам девонае мега, хай, чизе мегам, ҳам дури гуфтеса. Хеле чизага ма рафта гап партан ҷуръат намекунам, метарсам, яки назанам бойтариам намешавам. Дар як ягон шата хурдаги. Дар як клипатон зада будам. Дадата задаги мезанам. Пеши вай рафте, мастери кунг-фу рафте. Қадар Ислом. Ма рости гап, як воқеа шудаги. Як ҷо рафтем стадионда, духтарои бокс мекардиам, яке омад: «Эй, хушу, хушу бидавен», гуфт. Нигоҳ кардам, духтара инам хеле айда, анаку бира гап тарто, нахи тақ мезанаку дияку гап оварда, хеле хеле. Аз барои духтар шуда ягон бор шата хӯрдаем, пеш аз зангирӣ, баъд аз зангирӣ? Не, не, таришдаги нест. Ай хел дар зиндагӣ чи, ягон бор гуфти Донжуан ки тай талпача да мондагием? Ҷангда. Талпа кардаги, задагием? Ай, хушу задаги. Чӣ гуфтагин айни замонда баъд? Назана карунда, назана гуфтем? Ага, я, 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 ага. Не, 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 не. Даки вақт нам хеле маҳкам вақт офис набудам охи. Вақт Россия да чӣ хеле барои зиндагӣ давода, бароям ғарибо. Дар Россия зада будам. Аммо да ку як ҳайкалам хеле як калонам хеле кучаи Москва Сити монакура ба пӯнза ғарибачо барои шумо гуфтан айсанакура ба ю хеле ай хона дур, ай ҳама дур, Россияда нон ёфтан ганда қина ка. Бале, тасаввур кунед, ки шумо дар толор суруд хонда истодаед, ки тамошобинон якта якта биромада мераванд. Чӣ кор мекунед? Дара маҳкам мекунам, мефом маҳкам те мегӯм, ҳамаша будро мегӯм. Маҷбур, мехоҳӣ, намехоҳед, то охири суруд ҳамаро гӯш кунем. Аранжировка кардаем, суруд хондаем шав. Не, яки хай, ман чӣ хел ки гуфтесам, чизи маҷбурӣ нест, як каса гуфтесам. Инози мара инози барномада файруд кардем, мисоли гап, 4 рӯз кофтум гуфтена, 2-3 сол пас ҳам хе ҳам хе мешавад, ки уже мо айбайн мерем, баъд 4 рӯз мо шуморо мегӯем барнома ка. Баъд вақт барнома. Барнома ка як чанд қайки, мисоли гап, хичонам талаб маҷбурӣ намешавад. Бале. Ва як вақто мегуфтанд, ки Бобо Раҷаб Аз ҳама ҳофизе, ки девонагарӣ ба қавли мардум мекунад дар тӯйҳо. Ва Бобораҷаб гӯё гуфта бошад, ки худоро ҳазор бор шукр, ки аз ман дида як девонаи дигар, Қадами Қурбон, пайдо шуд. Вале боз имрӯз байни мухлисон овозае ҳаст, ки боз аз Қадами Қурбон дида шумо гузарондед сурудои шумо. Як сурудатон шумо мегӯед, ки сини духтараки дар чирки руд бимбирам. Ҳамин суханҳои лаҳҷавӣ, кӯчагӣ, ҳаҷвиро кӣ менависад барои шумо дар сурудои шумо? Ман ҳамин «Зангирум», «Зангир нестум», «Оча намегирум», чанд суруде ки баровардед, матни ҳамоно аз назари ягон шоир гузаронда мешавад? Кӣ менависанд? Азимзод гуфтам, ҳами Супидин, акай Супидин, ё ба худ менависам, бодир хати менависам, бисёр аралаш. Азимзодро мо ҳамчун продюсер мешиносем, ҳамчун актёр, масалан, дар клипҳо нақш мебозад, аммо ҳамчун шоир мо нашунидем. Нафаре ҳаст, ки дар рушди санъати ҳунармандони Бохтар хеле нақши арзанда дорад, онро ҳамчун мо мешиносем. Вале ҳамин таронаҳое, ки шумо мехонед, мавриди танқид қарор мегиранд. Намешавад, ки шумо сурудҳоро аз шоирон, оҳангҳоро аз оҳангсозон гирен, сароен, ё ки наметавонед дар он ҷода муваффақ шавед? Гӯш кунед, ҳозир ман ай ҳамон мегирам, ина мерам, як шоири зур да менависам, як одаме ки мерам пешида, идея, сценария клип ма метам, як аз дига да мерам, ки аранжировкаи зур мекунам, ҳама чира ман мехая ҷамъ мекунам, аз 3-4 ҳазор доллар расход мекунам. Ютуб да мебинам, ҳеч ка тамошо накардам, ӯ чиз дар кор нест. Яъне белро шумо ба равиши об мезанед. Ҳамин халқ мега, Азизбек мега, бо инамтари сурдо буро мега, инамтари сурдо мега. Замоне шудааст, мегӯянд, ки обро лой карда моҳияшро гирам. Бале, анамтари. Яъне барои шумо аҳамият надорад, ки мардум чӣ мегӯянд, муҳим ин ки суруди шумо дар Ютуб просмотри бештар гирад. Ва хато накунам, канали худа доред? Бале, канали худ ман дорам. Баъд ман пешаи савол додем ку, масалан, гуфтем Бобораҷаб, Қадами Қурбон, Исуса. Ма ҳамин чи гуфтаниям, ма ҳар як ҳофиз як даври хиша дорад. Даври қадам гуфтанед, ки гузашт? Не, гузашт не. Вай чӣ хеле ки ман худам тасаввур мекардам, ҳамтари истифода бурда натавонист даврша. Чӣ хеле шид, ки ҳамин ай байн тез хича яъни кард. Анами чиз одам бояд фикр кунад ҳар як кора карданда. Баъд чиз, Бобораҷаб, ма да оғози Бобораҷаб ганда махулай назар ба қадам. Ма ҳеҷ фаранги қадам хонда метавонам. Мисолгам, Бобораҷаб ҳам ноли хурӯзша хондагием, ту ёдадам, аямон инсон гӯш кардагием, вай ноли хурӯз малала мекунад. Садо дорад, овози ширин дорад. Ширин. Ҳаминҷоша там такрор кардан ку қариб 5-6 рӯз гузашта, чизи хиша дорам. Мадам инсон овозаш, ма оли оянда да ҳамон наёфтесам да Бобораҷаб як. Агар яке дидеса боша, акай Бобораҷаб, эҳтиётча, гуфтестам. Гуфтестам. Ва мо бо чанд ҳамкорамон нишаста суҳбат карда истода будем, сухан дар бораи сарояндаҳое, ки ба қавли сурудҳои фач мехонанд. Баъд як ҳамкорамон гуфт, ки аз ҳама сурудҳои фачро гуфт Бобораҷаб мехонад. Баъд дигаре гуфт, ки не, гуфт, Қадами Қурбон аз ҳама сурудҳои фач мехонад. Баъд як ҳамкори гамон гуфт, ки иҷа биеноли, гуфт, ман ба шумо як ҳофизи нав, як ҳунарманди нав нишон медиҳам. Гуфт, ибо аз ваёда гузарон, баъд мебинам, ки шумо ҳамон суруде, ки дар чирки рудбон баром гуфта нахоҳ, гуфт, ки дар суруд ҳамин хел гӯям. Яъне ба андешаи ӯ, ки гӯё ки шумо аз Қадаму Бобораҷаб дида бо сурудҳои фаҷ мехондед. Ман як чиз, шумода як чизра мегӯм. Ҳозир шумода кадоми чиз ҳамин интереси метавон? Дар чашмот мебарам, дар нозод мебарам, дар қошот мебарам. Инора ҳама гуфтанд. Дар чирки руд мебарам, инро ҳама гуфтаги. Чизи нав гуфтед. Чизи навай. Дар чирки руд ҳамин прикол аст. Агар дар чирки руд бимбарам, ин ҳамин чизо. Яъне имрӯз чизи бад нест. Имрӯз мардуми мо чизи содда, чизи осонро қабул мекунанд. Агар аз ғазалҳои шоирони классик хонед, маънии уна сарфам намераванд. Аз ҳамин хотир шумо чизҳои кӯчагӣ бештар мехонед, ки мардум ина қабул кунанд. Ин аз дараҷаи пасти шеърдонии ҳамун аудитория нишон медиҳад. Инҷа гуноҳи шумо ҳам нест. Не, ман шумо дагам мегум, дози ҳамин одамое, ки вақти ҳам даврои пеш, союз, вақтҳои союзам классика хондагиам ку, тор рубоб. Ам пешаи анамо бо ба талерка хондагиянд. Ана ё биромадан ё замонавӣ шиданда, ами рубоб ансамбл. Ана кози то хурда, то хурда ина даврои мо дом месай. Ҳамун вақтҳо ҳам тари сурудои шух будагия. Ай ёрум биё, дилдорум биё, ин сурудои ҳам чӣ будагия да? Он вақт хеле сурудо нахондагиянд одамо, дигар офизои пештар. Ё биромадан ҷиқиданд да. Ва шумо худатон бештар кадом ҳунармандоро гӯш мекунед? Мухлиси ки ҳастед? Ман рости гап, ози ҳамин данный момент бо Бораҷаб як чизоша гӯш кардам, махсус шуд, баъд акай Хайриддина гӯш мекунам. Барои чи Хайриддини Шариф та ҳунарманди хубе гӯш мекунед, мисли ӯ суруд намехонед? Сурудои бомаънӣ мехонанд, сурудои халқӣ мехонанд. Ман наметавонам фарзанги вай хондан. Яъне аз уҳдаи хондани сурудои халқӣ намебарам. Мара ҳами бисёр ҳами чизом хеле дерзкий, усо дерзкий. Ну зачем я женился? Хеле як равишҳои хатӣ мехонам, ки агар ин равишҳоро хеле бигем, ну зачем я женился? Хеле бояд кам хонед. Яъне чизи замонавӣ, чизи нав, ки кӯча онро қабул мекунад. Ҳақиқай мухлисо ҳастанд, лекин ма акай Хайриддин ва ё бу таланти хуб доранда ва истеъдоди худодод доранд. Бале. Худро имрӯз ситора мешуморед? Не, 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 ман барои ки медонам, ки ҳамаш як даврае. И ман шумо дар ҷавоб надодагим, шумо фикр накунед, яхша ситора ест ки. Не, мо як сол ё 2 сол қабл дар як студия вохӯрда будем, шумо ҳамонҷо гуфтед, ки ман ситора ҳастам, ба ҳамин хотир ман савола додам. Аллакай аз гуфтаи худ даст кашид. Не, ма 2 сол пеш ситораги ман ҳамон вақт шумо гуфтед, ки клипҳои ман дар ютуб аз 1 миллион зиёд просмотр дорад, ман фикр мекунам, ки ман ситора ҳастам. Не, ман 2 сол пеш, ман як сол шид бромесам, як сол, 2 сол пеш. Студияи Иномҷон будем. Вай шумо 4 сол пеш рафтисен. Не. Ман шуморо 3 сол шид надидам. 2 сол шид. Ман ҳамон студияи 2 солам нашид, студияе ки ози дар бозор аст ка. Дар бозор. Якшаб бисёри мумкин ҳам барои одамое ки бармафтаги, ки инера просмотрош миллион боша, таъриф кардаги боша. Шумо аз он фахр кардан? Не, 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 охи ман чӣ хеле ки гуфтам, ин ҳамаш. Ва барои болидагии хотири мухлисон, мухлисони азиз, ёдовар мешавем, ки шумо барномаи «Чеҳраи ошиноро» аз канали Тоҷикон Груп тамошо карда истодаед ва меҳмони мо ҳастанд овозхони ҷавон, овозхоне, ки бо таронаҳои шуху ҳаҷвияш миёни шумо шинохта шудааст, Азизбек Ҷураев. Барои шумо чор мисра аз ҳамон сурудҳои шухаш месарояд бо овози зинда, албатта бе мусиқӣ. Очам мега: «Азизбекҷон, бихер асия, бира, ӯ духтари бои бадай ҳеҷ намегиратра». Намедонам чӣ кор кунам, очам, дама чӣ бугум. Оҳ, очаҷон, ҷон, очаҷон, зангиру. Эффект буд охир. Реверш. Саломат бошед. Ва чун инҷо гуфтед, ки шумо оиладор ҳастед, соҳиби ду фарзанд ҳастед ва дар клипҳо нақш мебозед, бо духтарони зебо суруд мехонед, зани шумо рашк намекунанд? Ин ба оилаи шумо таъсири манфӣ намерасонад? Амид, вақте ки зана ай таҳти дил ҳурмат кунем, дӯст бидорем, ами мақсад гуфтагиша биёрем. Ман бисёр гап ку, як рӯз целый день кор дошта бошумам, 1-2 соат байн да вақт меём, ки биём. Я ман бо ҳам хеле инсонам, ки бовар карда, ами бисёри гап янгатон занам да, агар бозор мерам, бага на ба мошини худам ахи мешинонамаш, ахи мебарамаш, қати худам мефурам, ҳамон чиза меки бо ахи меёрам, мешинонам, хе меёрам, хонада мемонам. Барое ки занак ин номуси мардай. Ман намехоҳам, ки як кас нигоҳ куна, як кас яки ёшо ҳастае, ман ҳамтариёш ҳам ҳастае, ки фикр накарда, мақсад як кас гап метака. Ман бароям ҳаракат мекунам, ту ёдам ман ягон чи рафтанда, ҳамин хеле чашмак мезани, диламро бурдаи, хеле чизо нашавад. Хизмат омадӣ пеши халқ, хизмата ки ай ҳама да авқоти зур мантуча. Мантура бихӯр, бизабара, короче, манту кавгад кард. Яъне гуфтанед, ки зани шумо рашк намекунам бо духтар? Не, бо боварӣ дора, уже ҳамин чизо ҳамин чизо. Ё ин ки шумо зеке ҳастед, ба қавле? Не, не. Зеке нестед? Зекера медонед? Медонам. Зеке мешававу, ба қавли Буҷухан, зеке мешававу, жб мешававу, ғезе. Жб намедонам. Жб жена большой, ғезеш ғуломи зан. Аз ҳамино ҳар сеш ягонташ нестем? Не, не, ма чӣ хеле ки гуфтум, ҳами занам. Хоҷаини хона шумоед? Не, мо тари мо ма ҳурмат мекунам. Дар нохуна. Не, ма мисоли гап. Зеке нестед, ҳурмат мекунед? Бале, бале. Ма чӣ хеле ки шумо да гуфтум, ҳами занакам ақл дора, ҳам мебина, ки ҳамтари шуш, ҳамтари рафтор кеса, ваям мисоли гап боварӣ мекуна, мега кортай бикун, мега ма бабу барои худам. Хеле ошиқ шуда, оиладор шудагӣ? Не, мара модарам интихоб карда. Бале, ма то ҳозира ҳамин очам ку задни салто пар паридам, ма тума мепарам, меом, мешкарам, гапи модар. Ва мегзарам. Духтарон занг мезананд, ягон нафар изҳори муҳаббат мекунанд, чӣ гуна қабул мекунӣ? Не, ман клипо дар номерои акама задагим, акам. Акада занг мезанад? 40 сола вай, алло, акаш администраторша, яъне седавай мальчик, нетари, короче, движение. Худи шумо бо онҳо суҳбат во намехӯред? Не. Даъват кунанд агар? Ман фақат кор мекунам. Ма ҳар ҳафта таи клип мепартом. Хай, клипора худтонам медонед, ки чӣ азова. Клипҳои шумо ранги филмҳои туркӣ шида истодааст, сериал шида истодааст, мисли филмҳои туркӣ, қисми як, ду, севу чор. Ҳамин сериалсозиро ҳунармандони Бохтар ихтироъ кардан, гӯем. Барои чи ҳам хел мекунад? Аз ман шумо як чизам. Масалан, як ҳунарманд як сурудаш мегзарад, ба қавле, вай ремикс мекунад, вай медляк бошад, ремиксш мекунад, вай қисми як, қисми ду, қисми се, қисми чор ҳам хел рафтан мегирад. Ака, гӯш кунед, ман шумо дод як оддӣ мефаҳмонам, ман ҳамин чизи худам фаҳмем. Ака, ручка тай бур, ман ина ту додӣ. Анам хеле одамо меган, мегад, мисоли гап, зангиру ма қисми ду шаброр, қисми се шаброр меган, ҳам хе меган, мепурсанд. Ба шумо бировардан? Мо меброрем, метем. Ҳам хела дил мукин, шумо додем ку, шумо нагуфтем ку, чӣ бар рафтем, мо ҳам хела маҳсулоти худмон меброрем. Ба як минусовка чанд ё ин ки? Не, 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 мо ма хеле хеле ки мақсад, мисли Дон Жуан ба як минусовка чор қисм баровард. Зангир набудум, вай пеши шумо кард ё шумо? Не, ма як дира бировардам, ба вай бировард. Ма вақти грамбит кард, уже чи шид, баъд вай бировард. Грамби кардан, грамбит шакли чия? Грамбитам мезана ку. Маҷота. Ва имрӯз миёни ҳунармандоне, ки сурудҳои ҳаҷвӣ мехонанд, бениҳоят кам ҳастанд. Агар ҳозир бубинем, Бобо Раҷаб, Қадам ва шумо, ба фикри шумо, аз ҳамин се нафар кадомаш чиз кадом? Гуфти шумо грамбит кардиста. Ҳама мухлисихча дорад. Ҳозир ҳама дорад. Ҳозир ман бугум, агар Бобо Раҷаб бугум, як мухлиси Қадам э не, Қадам мега, э Қадам қати Бобо Раҷаб бугум, бояд тис мебура. Мегам, ки ина худша таъриф карда. Не, не, агар ҳозир ман бугум, ҳозир Бобо Раҷаб қати Қадам бугум, як тис комментар намеса: «Азизбек, бачамо, барои ти дар иҷаем, дуромадаем, тамошо кисем, ту чӣ гуфтес?» Барои ҳамун ҳар як чиз мухлисихча дорад. Баробар муқоиса, кадомиш зурай, кадомиш без, чизо намешавам. Ва боз барои болидагии хотири мухлисони Азизбек Ҷураев барои шумо дар канали Тоҷикон Груп боз як суруди ҳаҷвӣ месарояд. Бо диққат гӯш мекунем. Агани хай, як суруди тоҷик хонум, як суруди русиям хонум, барое ки амтари мухлисо ҳастанд ва ю одамое, ки дар Россия кор мекунанд, як клипҳои тоҷикӣ мана тамошо мекунанд, баъд меса хай урусо ҳам ҳастанд, кор мекунанд, давлати ваё хе вақте ки тоҷикӣ мехонам, ваё нишон дода наметавонанд. Вақте ки урусӣ мехонам, вот посмотри, пожалуйста, мегӯям, ваё. Мефаҳманд, поёт по-русски. Конечно, як чиза хай безебам бихонем, хушрӯам бихонем. Урусодам, ма Азарбайҷон, ай Азарбайҷонам занг задану, ай Доғистонам. Хай, дидем ки писан рафта, барои ман суруди русӣ. Ва ногуфта намонад, бинандагони азиз, ки Азизбек Ҷураев бо се забон суруд мехонад: тоҷикӣ, русӣ ва узбекӣ. Баъд ваяман, Туркия, баъд такумаде. Текун баде араши шама маҷа. Ма фикр мекунам, ки ҳамин санъат забон надорад. Як таксида шитесем, тоҷикои худмон рафтеса, музика. Барои онҳо сухан аҳамияте надорад. Мани зури бад чашм. Ранги сурудои ман будая. Мегам, ман гӯш намекунам, мега, хеле сурудое ки шумо мехонед, мегам, ман тари мақуле. Ман гуфтам, не, гуфтам, гап нест, ин дар бораи ватан хондест. Гуфтам. Нагуфт, як бор сурудои моро гӯш кина, мо ничего. Ай давлати ҳамин коми Афғонистон, ки ҳам тарафо, короче. Суруди русӣ месарояд Азизбек. Суруди русӣ. Ах, моя дорогая, нежная, любимая, без тебя жить не могу, я, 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 я. Ах, моя дорогая, нежная, любимая, без тебя жить не могу, я, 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 я. Саломат бошед. Ташаккур мекунем ба шумо, ки даъвати моро пазируфтед. Фикр мекунам, ки як суҳбати хубу хотирмону суҳбати ҳаҷвӣ буд, ки ба хотири болидагии хотири мухлисон, чун моро бештар ғарибон тамошо мекунанд, як лаҳза тавониста бошем, ки хотири эшонро шод карда бошем. Ва дар охири барнома ба бинандагон, ба мухлисони худ чӣ гуфтани доред? Мухлисони, барои мухлисон не, хело ҳастем мухлиси ман нестем, балки барномаатонро тамошо мекунам. Барои ҳамн ба ҳамаи одамое ки моро тамошо доранд, худтонро эҳтиёт кунед, зинда саломат бошед, битонед агар падар модаротона, фарзандотона эҳтироми сахт кунед ва хирсанд зиндагӣ кунед дар ин дунёи дурӯза. Дар комментарияҳо суханҳои қабеҳ нанависед, мухлисони азиз. Акатаку гирям кунику менависам, барои ҳамо хап кун. Боз Нахон, ма комментарий безе ба комментарий надидем. Фикр мекунем, ки дар ҳамин барномаи мо аз ҳама бештар менависанд комментариҳо, суханҳои қабеҳ. Чӣ гуфтанед ба ҳамон нафароне, ки суханҳои қабеҳ менависанд? Абачагу мушкил. Нами коротону хе. Не, хай, бикуниам, хай, эй, нашид бугу, ягон чизи безеб набуира, акара прическаша мерасену, хича мерасену. Агар камераро нигоҳ кунӣ, мега, камераро нигоҳ кард. Агар ҳунарманда нигоҳ кунӣ, мега, ҳунарманда нигоҳ кард. Агар бихандӣ, мега, ки хандӣ. Агар таваққута будозӣ, мега, ки и брава журналисти ВКД шава, и дар намезеба. Дигар мо тарсаро ози на тра нигоҳ кесам, на камера усна нигоҳ. Акаҷон, ман шумо дар як гап мегӯм, и кори шумо дар оянда ман дар корайда, хай, якум мумкин ай шумо як сол, 2 сол майда бошем. Пешаи барнома гуфтем, ки камтари чизои безеб менависанд одамо комментария. Ман шумо дар як чиз мегӯм: ҳар як одама фикрша гӯш накунед, ё менависагиё бисёранд ва як ҷо блогера медуроя, шумо мега, э, ман Азбека, ман файрод кардам, и файрод карда, ба медуроя ҳақоратон мекунад. Вай дар шумо ку як мошинам битен, ку як говш битен, ман гов бигин, хе мегира гова, банша надода, ноша гиша медура, банша надоди ку, менависа дар комментария. Барои ҳам зиқ наша, фақат кор ки ҳар як одаморо тарин комментарияша хонда нагард. Дигар вақт надори, дигар кор надори, комментария хонда. Мухлисони азиз, бинандагони барномаи «Чеҳраи ошино», агар хоҳед, ки барномаҳои мо боз ҳам ҷолибтар гузаранд, ба канали мо обуна шавед. Ва барномаи «Чеҳраи ошино» буд аз канали «Тоҷикон Груп». Хайр, то барномаҳои дигар, саломату пирӯз бошед. Зинда бошед, саломат бошед, эҳтиёт кунед.